Ассалому алейкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори аввалин дар канали мо ҳатман обуна шавен, лайк монен, канала дастгирӣ кине бародаро. ҳар рӯз барои шумо хонаи арзонтар, хубтар, замини, квартира мепартоем. Дӯстони азиз, дар канал подписатсия кинед, дар номерҳои боло буда хонаи фурӯшӣ, дачаи фурӯшӣ дошта бошед, мағозаи фурӯшӣ дошта бошед, ҳатман дар номерҳо муроҷиат кунед, ҳатман кӯмак мерасонем. Айни ҳол дӯстони азиз, мо қарор дорем дар ноҳияи Фирдавсӣ, Южни. Нигоҳ кунед дӯстони азиз, маҳаллаи Шодиёна, дарвозаро дидем, дарвозаи Южни. Ана ин пара ростаки мерем, аз тарафи дасти рост ҳамон тарафи морг аст, тарафи Ромсар. Ростакаш тарафи мости Султони Кабир мешавад. ҳозир аз ана ҳамиҷа дӯстони азиз, ина ба мошин метр кадам мерем то пеши дарвоза, мебинем чанд километр аст ё ки метр аст. баъдан дар пеши хона гап мезанем. 5 сотиқ зиёдтар аз замин дӯстони азиз, обши 5 дар хона 246 квадрат, ду линия об дорад. нархаш бошад 1,350,000 сомон. боз муомилаи хуб дорад дӯстони азиз. хона калон аст, хона ремонташ дорад, баъзе ҷош ремонт, баъзе ҷош ремонт надорад. кирпичи сирхати бардоштагиаш нархаш 1,350,000 сомон. номерҳо барои тамос 972 40 62 62 ватсап. меравем ба сӯи хона дӯстони азиз. хоб дӯстони азиз, ана нигоҳ кунед, асфалт тозаак. ба пеши кӯча омадем, 700 метр то пеши анами хона омадем. анами раи хона аст. аз анами раи Шодиёна омадем. аз ин барам роҳ дорад ба тарафи главни шоҳрои калон. хонаи мо роста ки анам хел охири анами забор мешавад, охири нарафта кӯча аз дасти рост. ба пеши хона меравем. ина дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ана ҳамин дарвоза аст, дарвозаи главниш. ана нигоҳ мекунем, латоки ҷубори обам дорад, асфалташ ҳамвор, камбудӣ надорад. таксиён меоянд дӯстони азиз ба пеши хона. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. ана ба даруни ҳавлӣ даромадем. ҳавлияш полни асфалт кардагӣ. ана ду шланги оба, ду линия об аст дӯстони азиз. оби соатагӣ дорад, оби скваж дорад. дар ин ҷо ҳоҷатхона, санузел, ин ҷо як зали калон. ин ҷо мебинем як боғ кардагиам. дар он ҷо хонаҳои дигар ҷойгир аст. аввалан аз ин дар медароем, зава ба навор мегирем дӯстони азиз. хонаш полни ремонт кардагӣ, сабсафед тайёр аст. полаш бошад ламинат, трезаҳо пластик. хонаҳо ба кирпичи сурх бардоштагиам дӯстони азиз. битонош битонои ғавс аст, кирпичам кирпичи мустаҳкам қатӣ. дар ин ҷо ҷои ҳоҷатхона ва ҳаммом аст. хоб, роста ки мерем дӯстони азиз, ана мебинем як санузел дигар дар ин ҷо. ин ҷо як ҷои метавонед хона кунед дӯстони азиз, метавонед кухни кунед. основной бигирем ба ҳисоби хона аст ин дӯстони азиз. ин ҷо як комнатаи дигар, полҳо ламинат, хонаи калон калон аст. таги ана ҳамин калидоре ки мебинем дӯстони азиз, тагаш поли подвали калон аст. ба навор мегирем. хона камтарак ремонтталаб аст, тамом берунояш, ин дарунои хона ремонтош тайёр аст. даромада спокойно зиндагӣ мекунем. ана ҳамин дар ҳисоби кухни аст. метавонед дар ин ҷо хона кунед, метавонед ё ин ки кухни кунед. дар дарунаш як хонаи нишасти калони дига дорад. ана паҳми деволе ки кирпич чиндагиам дӯстони азиз, якним кирпич аст.
خب اینجا پادوال است. اولا اینجا رو بنوار بگیریم. اینجا یک زمین دیگر دارد. بتوانید جای آلوبخانه یا که لتنی کوخنی شود دوستان عزیز، یا که یک زلی کلون دیگه مهمانخانه دیگه شود. اینجا خیلی راه است. در اینجا یک جای نمیدونم یک کلون است. و تو که جبوری آب است. اینجا که جای برای گو مول نگاه کنی است. میتونید علاوه خونه کنید، میتونید جای گو مول، اینکه اگر اجازتش باشد اینکه خونه کرده میتونید. خب میرویم با سوی پادوال. پادوال هم میبینیم دوستان عزیز. یک پادوالی کلون از بلندیش 2 متر اینا. از قد بالا спокойно راست میرویم. барошано ки бетон кардагиам полностью. ё спокойно ягон салқинак аст. хонаро дидем дӯстони азиз. территория хуб аст. дар ҳисоби синос ҳам нест. замини киштикориам дорад. раҳаш бошад раҳи асфалти тоза, латоки ҷубори об раҳа дорад, 2 линия об дорад, свет, ҳама чиз шаҳрӣ аст. 700 метр аз шоҳрои калон гуфтем, аз пеш дарвоза, мағоза, мактаб, мактаби 45, ҳама чӣ дар назди хона ҳаст. харидори аниқ занг мезанем дар номерҳои соҳиби мулк, маълумоти бештарро медиҳад. як бор яр такрор мекунем. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи фирдавсӣ, южни маҳаллаи шодиёна, 5 сотиқ замин зиёдтар аст. обши 5 дар хона 246 квадрат. нархаш 1 миллион 350 ҳазор сомон. як муомилаи хуб дорад дӯстони азиз. номерҳо 972 40 62 62 ватсап. раҳмати каром барои диққат дар канал обуна шавен, лайк монем. дар номерҳои боло буда муроҷиат кунед. ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. давлени об оба нигоҳ кунед дӯстони азиз. 2 линия об дорад. нафаҳмид хона маҳқул шуд, ҳатман лайк монед. хуб, раҳмати калон барои диққат.